ва ягона фарзанди Асадулло Маҳмудов ҳамроҳӣ карданд. ваъда додааст ки ман ҳамаша ёфт мекунам. қотиларо ҳамаша ёфт мекунам. маҳкама мекашам. дар Сурия берун бурдани мардуми осоишта аз минтақаҳои даргирӣ дигар бора идома ёфт. Шӯрои амният имрӯз масъалаи мазкурро баррасӣ мекунад. ва Сафед Дара ба қабули муштариён омодагӣ мегирад. Ин маҷмӯаи истироҳативу варзишӣ бо 80 миллион сомонӣ аз навсозӣ шудааст. хешовандон ва ҳамдиягони Асадулло Маҳмудов раиси пешини ҷамъияти тоҷикон дар шаҳри Магнитогорски Русия рӯзи шанбе мотам доштанд. Садҳо нафар рӯзи 18 декабр дар маросими дафни Асадулло Маҳмудов дар деҳаи заргари ноҳияи Бухтар ширкат карданд. тобути соҳибкори тоҷикро ки рӯзи 15 декабр дар шаҳри Магнитогорск кушта шуд, наздикону ҳамдиягонаш барои дафн бурданд. Асадулло Маҳмудовро дар дохили мошин ва дар назди хонааш бо зарби тир ҳалок карданд. ихтилофоти байни алқаҳои тиҷоратиро як омили қатли шаҳрванди Тоҷикистон номиданд. мақомоти Русия ваъда доданд ки қотилро пайдо мекунанд. ваъда кардаанд ки ҳамаша ёфт мекунем. одаме ки нав дар Магнитогорски сардори корҳои дохила шудагиай ваъда додааст ки ман ҳамаша ёфт мекунам. қотиларо ҳамаша ёфт мекунам. маҳкама мекашам. ҷасади Асадулло Маҳмудовро шаби 17 декабр ба зодгоҳаш оварданд ва издиҳоми зиёде дар ин шаб барои видо ба дидани ӯ омада буданд. тоҷири 49-солаи тоҷик аз солҳои 2004 то 2011 раиси ҷамъияти тоҷикон дар Магнитогорск буд. қисмате аз айвони бинои нашриёти Шарқи Озод маъруф ба ГЖК дар шаҳри Душанбе фурӯ рафта ва дафтари хабаргузории Авестро хароб кардааст. ҳодиса нима шаби 18 декабр рух додааст ва хушбахтона касе осеб надидааст. бинои мазкур яке аз биноҳои баландтарини Душанбе аст ва замони шӯравӣ сохта шудааст. ҷузъиёти бештар дар гузориши Шодмони Ятим. соатҳои 10 такам 11 шаб тақрибан як садо баромад. мо баромадем ки ҳай гирди атроф дидем ягон чиз натоб гирди бино давргаштем дидем ки ҳамун семент аз ошинаи 12 афтидааст ошинаи дуюмда дидем ки суроғ кардааст боми ошинаи дуюма ҳай дар зер майда пурҳои санг вая дидем. масъулони хабаргузори Авесто мегӯянд ки ҳарчанд бетони канда шуда дар болои лавозимоти фаннии онҳо наафтидааст, вале аз субҳ бо сабаби набуди шароити кор наметавонанд ба кори худ идома бидиҳанд. ба онҳо як ҳуҷраи муваққатӣ доданд ки ҳангоми ҳузури мо қувваи барқ надошт. ҳамун плитае ки аз боло афтидааст боми даромадгоҳи корхонаи моро хароб намудааст ва худи ҳамун утоқи корие ки мо мешинем дар он ҷо ягон зарар дида намешавад. шукри худо ки ҳама ҳамун компютерҳо ва дигар дастгоҳҳое ки мо аз он истифода мебарем ҳама дар ҳолати хуб қарор доранд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон афтидани бетонро як ҳодисаи нохуш унвон карданд. гурӯҳи кормандони ин ниҳод бо раҳбарии муовини аввали раиси он Шоҳиён Рустам Мирзохоҷа дар нашриёти Шарқи Озод иллати ин ҳодисаро баррасӣ карда ва пас аз анҷоми кори комиссия сабаби фурӯрезии бетонро маълум хоҳанд кард. маҷмӯаи табу нашри Шарқи Озод соли 1986 сохта шудааст, вале ба гуфтаи раҳбарияти пешинаи ин бино то ҳанӯз аз ҷониби комиссияи давлатӣ барои истифода қабул нашудааст. раҳбари пешини Шарқи Озод гуфта буд, ҳуҷҷатҳои мавҷуда далели он аст ки ҳамагӣ 78% корҳои сохтмонӣ дар ин бино иҷро шудаанд. баъдан нашрияҳое ки дар комбинати полиграфии Душанбе нашр мешуданд бо сабаби дар ҳолати садамавӣ будани он бино ба Шарқи Озод оварда шудааст. солҳои 2000 ба ҳамаи муассисони нашрияҳо ҳам маслиҳат дода буданд ки аз ҳар гӯшаи шаҳр ба ин бино кӯч банданд. ин буд ки бархе аз хабарнигорони собиқадор дар ин бино мегӯянд то ҳол ин камбудӣ ба чашм мерасад. аз ҷумла онҳо низоми гармидиҳии биноро мисол меоранд. Шодмон Ятим, Мардони Муҳаммад, Озодӣ, Душанбе.
барномаро идома медиҳем. Дар Сурия интиқоли мардуми осоишта аз шаҳри ҷангзадаи Ҳалаб рӯзи 19 декабр идома кард. Баъди як рӯзи рӯёрӯӣ дар ду рӯстои муосира кардани шӯришон дар Ҳалаб онҳо иҷоза доданд ки мардум ба минтақаҳои амн куч дода шаванд. Даҳо автобус ҳазорон нафарро аз шарқи Ҳалаб ба минтақаҳои таҳти назорати шӯришон дар ғарби шаҳр бурданд ва садҳо нафар аз сокинони рӯстаҳои Фоо ва Кифрояро ки аксараш шиа мазҳаб ҳастанд ба минтақаҳои таҳти назорати ҳукумат бурданд. ин видеоро ки мебинед рӯзҳои 15 ва 16 декабр дар канораҳои ғарбии шаҳри Ҳалаб ба навор гирифтанд. Дар ин рӯзҳо мардуми мулкӣ ва ҳам шӯришони зидди ҳукумати Башор Асадро аз шарқи Ҳалаб ба ғарби он ба минтақаҳои таҳти назорати шӯришон мебаранд. берун бурдани мардуми осоишта аз ноҳияҳои таҳти контроли шӯришон рӯзи 16 декабр мутаваққиф шуд. раҳо кардани мардум аз минтақаҳои ҷангзада дар ҳолест ки қарор аст шӯрои амнияти созмони милал дар бораи фиристодани нозирон барои назорат бар берун бурдани мардум аз минтақаҳои даргирӣ қадномаеро баррасӣ кунад. русия як шарики ҳукумати Сурия ки мухолифи қабули қаднома буд ба пешниҳоди Фаронса барои фиристодани нозирон ризоят додааст. ва ҳоло бармегардем ба Тоҷикистон. бозрасии давлатии автомобилии кишвар мегӯяд бепарвоӣ ва беэҳтиётии пиёдагардон ҳангоми ҳаракат дар роҳҳо сабаби фалокат ва марги худи онҳо мешавад. ба гуфтаи мақомот садамаҳои зиёде дар Тоҷикистон бо айби пиёдагардон рух медиҳад, аммо сокинон мегӯянд айби ронандаҳо ҳам дар садамаҳо кам нест. Мумин Аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. Вазир давлати автомобили Тоҷикистон мегӯяд теъдоди бузурге аз пиёдагардонро ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя накарданд ҷарима карданд. онҳо мегӯянд бинобар риоя накардани қоидаи ҳаракат дар роҳ аксари садамаҳо маҳз ба ҳамин хотир рух додааст. аз ин рӯ ҳоло тасмим гирифтанд то ҷиддан он пиёдагардоне ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намекунанд ҷарима кунанд. мо ин мавзӯъро пайгирӣ кардем ва бо пиёдагардону ронандагон дар ин мавзӯъ суҳбат кардем. бар асоси оморҳои расмӣ наздик ба 200 000 сокини Тоҷикистон барои риоя накардани ҳаракат дар роҳ муҷозоти маъмурӣ шуданд. бар тибқи ин омор ба ҳар 140 сокини Тоҷикистон як нафаре рост меояд ки қоидаро риоя накардааст. абдураҳмон як ҷавони 21 сола аст. ин сокини ҷавони Душанбе мегӯяд ба он хотир аз ин роҳ убур намуд ки роҳҳои пиёдагар дар масофаҳои аз ҳам дур қарор доранд. раҳни сака одам маҷбур мешаванд ки ҳам табизгаранд барои 1 километр мера боло мезарӣ. аз ҳама бештар дар шаҳри Душанбе қоидаҳои ҳаракат дар роҳ вайрон шуданд. бозрасии рух додани садамаҳои нақлиётӣ ва ҳалокати одамонро бар риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби пиёдагардон марбут медонанд. дар шаҳри Душанбе 39956 пиёдагард барои риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ муҷозоти маъмурӣ шуданд. ронандагон мегӯянд воқеан ҳаракати пиёдагардон дар роҳҳо хеле хатарнок сурат мегирад. аз ҳаракати ногаҳонии пиёдагардон мо вай мешавем. интизор шуда намешавад ки ҳозир раҳо мезгаранд ё намегузаранд. вале мо фаҳмвақт дар ташвишем. на ҳамаи пиёдагардон ба иддаои ронандагон розианд. фотима як донишҷӯ духтар мегӯяд бархе ронандаҳо ҳатто дар роҳгузарҳо бо вуҷуди сурх будани чароғак пиёдагардонро роҳ намедиҳанд. ба гуфтаи ӯ ронандагон танҳо дар маконҳое ба пиёдагардон роҳи гузаштан медиҳанд ки он ҷо камераҳои назоратӣ насб шудааст. масалан ҳозир ай раҳ гузаштам як мӯйсафед солуш калонтар ба болом ҳайкада гузашт. танҳо дар шаҳри Душанбе 265 садамаи нақлиётӣ рух додааст ки дар пайи он 44 нафар ҳалок ва 69 нафар маҷрӯҳ шуданд. бозрасии давлатии автомобилӣ дар 75 ҳолати ин садамаҳо пиёдагардонро гунаҳкор медонад. мумин аҳмадӣ буд ки гузориш медод. ниҳодҳои зиддахли пойтахти Тоҷикистон бо гузарондани санҷиш ба дари даҳҳо кошонаи ҳусн қулф заданд. ниҳодҳои бедошта мегӯянд набуди тозагӣ дар ин ороишгоҳҳо метавонад ба сиҳатии муштариён зарар расонад. ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ карданд. дар пайи рейдҳои ахир 35 кошонаи ҳуснро дар Душанбе барои риоя накардани қоидаҳои санитариву гигиенӣ бастанд. тибқи маълумоти хадамоти назорати санитарӣ эпидемиологӣ сабаби аслии бастани ин муассисаҳо вайрон намудани меъёрҳо будааст. онҳо хати обу корезӣ надоранд, бидуни хилъат ба муштариҳо хизмат мерасонанд, соҳибони он аз муоинаи тиббӣ нагузаштанд, маҳлули безараргардонӣ надоранд ё асбобҳояшонро сари вақт тоза намекунанд.
дилрабо ороишгари кошонаи ҳусни ситора ки 1 моҳ аз кор монда буд мегӯяд дар ин муддат 3000 сомонӣ даромадашро аз даст дод. Ин кошона бо тарзи махсуси бофту ороиши мӯй маъруф аст ва рӯзе даромади миёнаи он 150 сомониро ташкил медиҳад. Дилрабо мегӯяд онҳо низ мехоҳанд тамоми шароитро фароҳам кунанд, аммо на дар ҳама ҳолат тавонашон мерасад. ҷои хушруба прическа макияж куна яхелода ҷои тозагӣ ҳама ҳар хелда яхелода фарқаш не у чирки ми тоза нигона мекунам онҷа да фарқаш нест. дар тоҷикистон наздик ба 2000 кошонаҳои ҳусн занона ва мардона фаъолият дорад ва талабот ҳам дар солҳои ахир ба ин хизматрасонӣ зиёд шудааст. Мариям, як сокини шаҳри Душанбе, мегӯяд шароити рангубор кардани мӯй ва абрувонашро дар хона надорад. Ҳамеша аз хизматрасонии ороишгоҳҳо истифода мекунад. ҳолати рӯҳии инсон ҳатто мувофиқи ҳамон либос набошадам ки ба хотири он ки хотири дигарҳоро байн накунем чӣ гӯям фас накунем табашонро хира насозем бояд ба худ эътибор диҳем. ниҳодҳои беҳдоштӣ мегӯянд баъзан оддитарин қоида дар ин марказҳои ороишӣ риоя намешавад ва боиси эҷоди мушкилоти сиҳатӣ барои муштариён мегардад. Хадамоти назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ дар шаҳри Душанбе ҳар сол бо дастури додситонӣ ва вазорати тандурустӣ санҷиши кори кошонаҳоро анҷом медиҳад. баъди ошкор шудани мушкилот амри бастани муваққати ин муассисаҳо содир мешавад. пизишкон мегӯянд агар аз як тараф баста шудани ороишгоҳҳо ба ҷайби ороишгарон зарба занад, аммо аз сӯи дигар нодида гирифтани шароити тозагиву беҳдоштии кор дар чунин марказҳо метавонад муштариёнро ба бемориҳои гуногун гирифтор кунад. риоя нашудани қоидаҳои беҳдоштӣ дар ороишгоҳҳо метавонад муштариёнро дар як ташриф ба чунин марказҳо ҳатто ба бемориҳои сироятии пӯст ва ҳамчунин ВИЧ-СПИДу гепатит С ва Б гирифтор кунад. ахиран ҳам мақомоти беҳдоштӣ аз бонувон хост ки дар истифодаи маводи ороишӣ яъне косметикӣ аз атру упо аз эҳтиёт кор бигиранд. гузориши сарбинозии Рӯҳулло буд. интизор меравад ки чанд рӯз баъд маҷмӯаи лижаронии Сафед дара ба қабули дӯстдорони варзишҳои зимистона оғоз кунад. Аммо ин осоишгоҳи зимистона барои аксарияти сокинони Тоҷикистон дастнорас аст. Абдулло Ашуров ба ин маҷмӯаи варзишӣ рафт. бо боридани барфи нав маҷмӯаи лижаронии Сафеддара омодаи қабули лижаронҳо ва дӯстдорони варзишҳои зимистонӣ аст. муштариён дар ин мавзеъ метавонанд лижа, сноуборд ва либосҳои лижарониро ба иҷора гиранд. қимати иҷораи ҳуҷраи дунафарӣ барои як шаб дар осоишгоҳ $80 ва ҳуҷраи 4 нафарӣ $140 аст ки барои мардуми оддӣ чандон дастрас нест. агар мо нархро бо мавзеъҳои монанд ба Сафеддара дар кишварҳои ҳамсоя муқоиса кунем, аз мо арзонтар аст. масалан, як ҳуҷраи дунафарӣ дар меҳмонхонаи Капризи Қарақол дар Қирғизистон дар шаби соли нав $340 аст. дар мо ҳамагӣ $160. ин маҷмӯаи лижаронии Сафеддара дар 38 километри шаҳри Душанбе дар ноҳияи Варзоб аст. табре мебинед дар ин маҷмӯа таи соли ахир як павилёни комилан нав сохтанд ки афсонаи Сафеддара ном дорад ва он иборат аст аз дуконҳои фурӯши маҳсулоти ғизоӣ ва ҳам ҳунармандӣ. яъне сокинони маҳаллӣ метавонанд ҳунарҳои дастии худашонро дар ин ҷо ба фурӯш гузоранд ва сайёҳони хориҷӣ низ метавонанд аз он харидорӣ кунанд. ва дар ин ҷо дар поёнтари маҷмӯаи Сафеддара як майдони хеле бузурге сохта шудааст ки дар он ҷо сарояндагон метавонанд суруд сароянд ва макони дилхушии лижаронон ва дигар меҳмонони ин маҷмӯа хоҳад буд. ҳамчунин таи соли ахир ду бинои комилан нав дар ин маҷмӯа сохта ва истифода шудааст. яке аз ин биноҳо ин бинои барои гузарондани конференсзалҳо аст ва дигаре бино ин бинои тарабхона аст ки дар он ҷо меҳмонони ин маҷмӯа метавонанд ғизоҳои лазиз истеъмол кунанд. маҷмӯаи Сафеддара ки дар гузашта моликияти давлат буд, соли 2015 хусусӣ шуд. осоишгоҳи зимистона яке аз маҷмӯаҳои тафриҳӣ ва ҳамин гуна ҷои тамрини варзишгарони тоҷик аст. бале варзишҳои зимистона ба мисли лижаронӣ дар Тоҷикистони гарм маҳбубияти чандоне надорад.
бо нашрин гузориши Абдулло Ашуров барнома имрӯзро поён мебарем. хабарҳои бештарро дар вебсайти ozodi.org ва саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter ва Одноклассник бихонед. мо ҳамчунин наворҳои диданиро дар YouTube мегузорем. То барномаҳои фардо, худо нигаҳдори шумо.